Муҳаммад Иқбол, дар ҳақиқатан шумо хоини паданалат будем дар эфири гапои корбор. Моям муҳоҷироем. Ту чӣ хеле муҳоҷире, ки телефонот +999 93 913 04 44? Ту ягон чишмакизадагӣ озодаӣ ё азизморо чишмакизадагӣ? Ту куҷо муҳоҷира? Ту ку бугу, ту бес, ту муҳоҷири чӣ? Бес, бес, ту муҳоҷирӣ? Занат се талоқ, муҳоҷири озӣ? Ина ой, камера той ки нишонтун. Камера мови, камера биё, нишоном ти, нишоном ти. Ина. Чира ина? Ҳеч надидестам, нишон ти. И гуфти гапо туй, гуфти гапо туйша нақл кайсааст. Ба ҳамун хотир дар Тоҷикистон гаштаисааст, не ки кори ҳамин. Вақте ки одам дурӯғ мега, одами дурӯғгӯ ҳама вақт ифшо мешавад.